ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 11 майи соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ ҳастед. Навори мошинҳои фурӯшӣ мешавад ва нархҳо аз 7500 сомонӣ. бовар мекунед дӯстон, ҳар як мошинои арзон қабул кардем ки мақсад тамошо кунед. бовар дорам ҳамун суми кисатон қадим мошин мехарем бача азиз. ва барои реклама рақамҳоро мегзорем. заминаи, мошинаи, хонаҳаи, квартираи чизе боша рӯй кунем. наворҳои бадина дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм рекламаш мекунем. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем. мошинҳои фурӯшӣ аз ҷумла Vectra A, Vectra B, Daewoo Nexi, хуб Toyota Corolla 1, мошинои советский 2110, 2115, хулас беҳтарин мошино тамошо кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ Opel Vectra B. ду тирои кадан ки дар ҳолати хуби техникӣ, солаш 97 бародар азиз, тамошо кунед. шаҳри Душанбе, объём мотор 1.6 16 клапана, газ плюс бензин, нархаш 30,000 сомонияй. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапша мегзорем. худотон дӯстон боз маълумоти бештарша бигирен. балоно гудета 70-80%, ҳолати нахаду роҳ, дар роҳ гаштеса хулас. краскаш тоза, дарун берун тоза ҳакай. 30,000 сум нархи мошин. савдо дар болои капоти мошин дар шаҳри Душанбе. 97 випуск. ҳамроҳи соҳибмулк ватсап дастӣ мегзорем. 30,000 мега каму беш иншоалло бо савдо дора. занг задан масякем бача азиз. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi ҳастае ки солаш 96 сол. ростӣ чанд қабат Nexi навор накарда будем. Nexi мондем ки тамошобинош бисёр шидай. шаҳри Бохтар, солаш 96, урғани пешина, газу бензин, нарх 14,000 сомонияй. объём мотор 1.6, коробкаш механика. рақамҳои соҳибмулка мегзорем занг бизанен. мега ки мошин дар Қурған, мошинбозори Ҳоҷи Шариф. марҳамат, савдо дар пеши мошин. алиш мешава, алиш намешава, ин масъалада ҳечи қайд накардиян. ҳамин хаки дӯстон 14,000 мега, газу бензинай, 1.6 механики. харидоро бошен, агар занг задан масъякина бигиренша. мегзарем ба сеюмин трактори фурӯшӣ. якта трактор рӯй кардан ки бояд савдо шава. марамат, трактор МТЗ-80, солаш 90, дар ҳолати хуби техникӣ, ҳуҷҷат дора. ноҳияи Тоҷикобод, нарх 35,000 сомонӣ. нагуфтам ба тилишкаҳай, бетилишкаҳай, иша мепарсем бародар азиз. муомила дора хулас, 35 та савдо дора. оиди трактор, саволҳои иловагӣ нашуд масъалаи муомилаи нарх навои ҳамин трактор. рақамҳои телефоношона ёки ватсапшона +7 русияй мегзорем. худотон маълумоти пураша бигирен, чунки ҳамин шахсият срочно мега бояд бифурӯшимаш сум дар кор. мешава ҳолате ки мисол чӣ бугӯем аку сум ҳастай мехарем, бесум мешава мефурӯшем. хеле ҳолата хулас 35,000 трактор харом аромад.
мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. қадр қомати мошина бинен, нархи навоша бинен. 21099 бо тахаллуси ВАЗ 2004 сол, соли бароидишаш, шаҳри Душанбе, ранги чоркунҷа коробкаҳай, 11500 сомонӣ ба бензини холӣ ҳаракат мена. Объёми 1.6 коробкаш механика, ҳолати хуби техникӣ нахаду. Мотор, коробка, ходовой садай мегӯянд. хуб балонош 70%, аккумулятори навзадагӣ, пусидагӣ надорад, заводскои ҳуҷҷато будшидагиай. Срочна Лада ВАЗ 21099 бо нархи 11500 сомонӣ. Любителош бошен, агар срочна зангза бихаренаш. мегзарем ба панҷумин Короллаи яги фурӯшӣ. Toyota Corolla Jag. Солаш 2004. Дар варзоб. Объёмиш 1.6. Газу бензин. Механика. 73000 сомонӣ марамадусон. 2004 сол будааст. ҳуҷҷатҳо омода кардагӣ бе камбудия, мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%, краска тозаҳай. хоб айни ҳол дар ноҳияи варзоб қарор доштааст. касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен 73000 сомониш кардан, ки маълумоти пурраша дар WhatsApp рақамҳои дастӣ мегзорем. маъқул боша муомила карда бихаренаш. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganze ҳастае, ки солаш 97 сол дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, любителои Leganze ҳамҷа ҳастен, дастора бардорен. бензини холӣ, объём 1.6 коробкаш механика. мошинча мега ҳолати хуби техникӣ. ҳуҷҷати солона ҳам дорад. то моҳи ноябра утилизатсия кардагӣ. чашкаҳош варид ва пусидагӣ надора мега. малярни кор дора камтар. краска масъалаш қатӣ. мошинча дар пости чорбоғ қарор дорад. бисёр арзон намешавад. ҳамин хаки 97-ай 13900 сомонӣ мегемша. касе мехара ҳаяка каму беш арзон мешавад. хеле бисёри бад не бигирид амира ака 7000 намешавад ёки 8000 6000. хеле нархора накунед. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Lanos қабул кардем бардор азиз, ки солаш 97-ай 7500 сомонӣ, яъне ки срочнай бадай. газу бензин абача 7500 сомонӣ. объёмиш 1.5 камрасход, коробкаш механика. мега ки техас мотор утилизатсия надора. кузов тоза. хуб краска радной, балонот 100%. хуб мотор кам дуд мекунад. дига дастурат маълум. дига арзон намешава. алишам намешава. 7500 сомонӣ. хуб солаш 97 будааст. чӣ хеле ки гуфтем 1.5 камрасходи механикӣ. мотораш кам дуд менамега. хулас занг занед. мегзарем ба ҳаштумин Opel фурӯшӣ. Opel Vectra A. солаш 91. шаҳри Душанбе 11500 сомонӣ нарх. газу бензин, объёмиш 1.6, коробкаш механика. мошинча ҳолати хубай, хуби техникӣ. мотор, коробка ходовой 100%, балоно 70%, 4 чашка пломба. ҳуҷҷатош буд шидагиай. срочна 11500 сомонӣ. Vectra A. солаш 91.
марама дӯстон касоне ки любители Vectra A ҳастен бесум бошен 11500 бо арзонаш мекуна. успед кинена бигиренаш. барои ҳай кардан кору бори деҳқонӣ кардан бениҳоят мошини удобни. занг зада чахчах кинем бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. ваз 21099 ҳастае ки 2004 сол шаҳри Душанбе 11500 нарх. газу бензин объёмаш 1.6 коробкаш механика. срочна дар ҳолати хубай мега, ҳолати хуби техникӣ. мотор, коробка, ходовой, сатвойза, 4 баллонаш нав, ҳуҷҷату бучидагай срочна мотораш 1.6 инжекторӣ. савдо дар пеши мошин дар шаҳри Душанбе 2004 сол 11500 сомонӣ. дӯстон лайкора бизанен. ҳами камтар маза набуд, бояд ки навор намекардем. хай мошиноро ки равон кардан хоҳиш кардан ки бояд савдошон кунем, ба ҳам хотир ба ҳами ҳолатмон видеонавор кардем, пешниҳодтон кардем бача азиз. лайкора ҳама каса бимонен, дар канал подписатсия карда монен, дар кортон мешавад. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. ваз 2110 ҳастае ки солаш 2005. ҷалолиддини балхи румӣ 12000 сомонӣ марамат. бензини холӣ, объём мотор 1.5 коробкаш механика. рақамҳои 1565 ахири номерашай метавонен дӯстон занг занен. мошинча ҳолати хубай, хуби техникӣ, 4 баллонаш нав, аккумулятор нав, ҳуҷҷат надора. харидори аниқ занг зана, боз савдо мешавад. 2110-2005 марамат 12000 сомониш кадан муомилаи соз карда мешавад. мегзарем ба 11-ҳумин некси фурӯшӣ. некси дайво ҳастае ки дайво 95 сол кушониён, шаҳри бохтар, ноҳияи кушониён 7500 сомонӣ марамат. гази холӣ, объём 1.6 механикиш. рақамоша мегзарем. мошинча мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ҳуҷҷат дора. 6 моҳа утилизатсия нахаду мегарда. мотор масъала расход дора. камтар мақсад муомилаам дора. хулас краскаи сафед 7500 сомон марамат. занг занед. дӯстони азиз, ба 11 дона техника навор тамом шид. ҳаракат кунед. касоне ки мошинҳои арзон хоҳиш кардан марамат роҳишон кунед. лайкора монен. барои реклама ҳам муроҷиат бикунед. замин, мошин чизе боша роҳӣ кунед. рекламагузорӣ кард фурӯшта мегзорем. 1 дона лайк дар коммент ба пеш нависонен. обод бошед дӯстони азиз.